11 март рӯзи матбуоти тоҷик аст ки ҳамасола дар саросари кишвар аҳли қаламу сухан ин рӯзро истиқбол менамоянд. ба ин муносибат дар донишгоҳи миллии тоҷикистон мизи мудаввар таҳти унвони матбуоти даврӣ мушкилот ва дурнамо баргузор гардид. ин чорабинӣ бо ибтикори факултаи журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон, иттифоқи журналистони тоҷикистон, шӯрои васоити ахбори оммаи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд. дар рафти кори мизи мудаввар ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон, доктори илмҳои иқтисодӣ профессор хушвақтзода қобилҷон хушвақт, раиси шӯрои васоити ахбори оммаи ҷумҳурии тоҷикистон, сармуҳаррири ҳафтаноmaи минбари халқ бахтиёр ҳамдамов, намояндаи кумитаи маҷлиси намояндагон маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба корҳои байналмилалӣ, намояндаи вазорати фарҳанг ва дигар шахсони масъул иштирок ва суханронӣ карданд. матбуоти тоҷик дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳамчун санаи таъсиси аввалин рӯзномаи тоҷикӣ бухорои шариф ҷашн гирифта мешавад ки таҷлили ин иди касбиро барои ҳар яки шумо рӯзноманигорони муҳтарам муборакбод гуфта бароятон сарсабзию хуррамӣ ва ободию сарфарозиро таманно дорам. тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ таъкид намуданд воситаҳои ахбори омма ба сифати дастгоҳи тавоно дар муборизаи таҳмилии иттилоотӣ чун сипари боэътибори халқ ва давлат хизмат менамоянд, ба ҳифзу оромии суботи ҷомеа фаъолона мусоидат мекунанд ва эътимоди мардумро ба фардоидӣ таҳким мебахшад. таъкид гардид ки ҳукумати тоҷикистон дар роҳи татбиқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба рушди ин бахши муҳим яъне матбуот ва дигар васоити ахбори омма эътибори бештар зоҳир менамояд. дар ин замина бояд таъкид кард ки ҳар сол санаи 11 март ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ бахусус доираҳои фарҳангии кишвар ва аҳли қалам бо тантана таҷлил мегардад. бахтиёр қутбиддинов, мудири кафедраи журналистикаи байналхалқӣ, донишгоҳи миллии тоҷикистон. дар арафаи ҳудудан 110 солагии таъсиси матбуоти тоҷик қарор дорем ва бисёр хушоянд аст ки ҳамасола ин ид дар ҷумҳурӣ хеле бошукӯҳу тантана таҷлил мегардад ва ин натиҷаи як чиз аст ки матбуот дар тӯли мавҷудияти худ дар ҷумҳурии мо, дар кишвари мо мақому манзилати хоси худро соҳиб мебошад. бухорои шариф корро аз чӣ оғоз карда буд? Масъалаҳое ки дар аввалин шумораҳои ин рӯзнома матраҳ гардида буданд, ин дӯстию рафоқат, маънавиёту маърифат, ба ҳам омадани миллат ва садову бонге баланд кардан аз ҳастии мавҷудияти миллати тоҷик буд. ва дар сархати ҳамин матбуоти мо, аввалин нашрияи мо, ин мавзӯъ гумон мекунам ки 10 солаҳо ҷараён ёфт, идома пайдо кард ва дар минбаъда давраҳои ташаккул низ матбуот бо дигар шудани талаботу сохти замона ҳамеша ҳамқадами замон буд. дар ҳақиқат матбуот ин набзи ҷомеа аст, нишондиҳандаи ҳарлаҳзаинаи набзи ҳаёти мо аст ки бидуни он тасаввур кардану пешрафти ҳаёти иҷтимоиро тасаввур кардан душвор аст. хеле хуб аст ки мо дар ин лаҳзаҳои бисёр ҳаловатбахш, дар лаҳзаҳое ки баҳори нозанин ба диёри мо қадам ранҷа намудааст, иди матбуоти тоҷикро таҷлил менамоем. агар мо ба таърих назар афканем, 109 сол муқаддам дар ҳамин шабу рӯзҳо нахуст газети тоҷикӣ бо номи бухорои шариф ба фаъолият оғоз кард ва ҳамон шабу рӯзҳо хеле ба хубӣ эҳсос гардида буд ки бӯю таровати навгонӣ бо номи таъсис ёфтани рӯзнома бо забони тоҷикӣ гирду атрофро муаттар намуда буд. воқеан ҳам агар мо жарф назар афканем мебинем ки дар тӯли мавҷудияти худ матбуоти тоҷик бисёр корҳои шоёну шоистаеро ба субут расондааст. дар инъикос намудани
масъалаҳои гуногун саҳми боризи худро гузоштааст ва аз рӯзи таъсисёбӣ то ба имрӯз чунон корҳои ба субут расиданд дар самти матбуот ва инъикоси он ки воқеан ҳам боиси дастгирист, хурсандиовар аст. ва имрӯз назар афканем муҳити моро ана рӯзномаву маҷаллаҳои гуногун иҳота карданд ки ҳар кадоми инҳо дар пур гардондани фазои иттилоотии кишвар нақш мегузоранд, дар инъикос кардани мавзӯъ масъалаҳои муҳими рӯз нақши бориз доранд. албатта маҳз бухорои шариф ки чопи он дар оғози асри 20 бо номҳои Саид Аҳмад Хоҷаи Аҷзӣ, Абдулқодири Шукурӣ, Абдулвоҳиди Мунзим, Аҳмадҷони Ҳамдӣ, Ҳомид Хоҷаи Меҳрӣ, Устод Садриддин Айнӣ ва дигар насли нерӯманди маорифпарварони Бухоро сахт марбут аст, таърихи матбуоти тоҷикро асос гузошт. нахустшумораи Бухорои шариф 11 марти соли 1912 дар матбаъи Бухорои нав бо ташаббуси равшанфикрони машҳури тоҷик Мирзо Муҳиддин Мансуров ва шоир, публисист Мирзо Сироҷиддин Ҳаким чоп шуд. муҳарририи рӯзнома ба уҳдаи яке аз донишмандони шинохтаи забони адабиёти тоҷик, адиб ва рӯзноманигори маъруф Мирзо Ҷалол Юсуфзода гузошта шуда буд. қобили тазаккур аст ки зимни баргузории мизи мудаввар меҳмонон ва хабарнигорони васоити ахбори омма аз осорхонаи ба номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар шаҳраки Донишҷӯён ҷойгир аст, дида намуданд. бояд гуфт ки осорхонаи мазкур моҳи январи соли ҷорӣ бо ташрифи пешвои миллат ифтитоҳ шуда буд. вобаста ба мазмун, мундариҷа ва хронологияи он ба дар ду толори асосӣ ҷой карда шудааст. толори якам толори таҳсил ном дорад. ин ҳам бо усули равӣ, масалан сақфи он бо усули равӣ оро карда шудааст ки мазмунан солҳои 60, 70 ва 80 асри 20-ро нишон медиҳад. ва ин толор хусусияти хосаш ин аст ки мо дар ин ҷо бевосита фаъолияти панҷсолаи муҳтарам ҷаноби олӣ асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар давраи фаъолияти донишҷӯи он каса мо дар ҳамин ҷо ҳуҷҷатҳоша гирд овардем ва дар ҳамин толор ҷой додем. ва дар ин ҷо ҳамзамон ду нимсутун аст. аз тарафи чап ва аз тарафи рост ду нимсутун аст ва нақши ин нимсутунҳо аз мақбараи Мавлоно Юсуфи Хатлонӣ оварда шудааст. хабарнигорони васоити ахбори омма баъди шиносоӣ аз фаъолияти осорхонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти китобхонаи донишгоҳ низ аз наздик ошноӣ пайдо намуданд.